боби 22. ҳанӯз офтоб хеле баланд буд ки бой бо ҳамон сару тане ки дар суфа нишаста буд аз хона берун шуд. Вай дасташро ба пешонааш лапар карда ба офтоб нигарсту писарашро ҷиғ зад, албатта бо забони туркӣ. «Сарихон, дар куҷои ту? Кӯяк назди ман биё». Сарӣ, ки дар айвон бо додаронаш ҳам дар суҳбат буд, аз ҷои парида хеста назди падар омад ва изҳор кард, ки ба хидмат тайёр аст. «Писарам, ҳамроҳи туғай якбораи бараи ширбозро гирифта бикуш, майдааш бикун, то модарат хӯрок пазад. Ба туғай бифармӯ, ки медонад туғай хидматгораш будааст. оқсақолони деҳро хабар кунад, то ба намози аср ба хонаамон биёянд». баъд аз ин фармудаҳо бой рост ҷониби суфа омад ва назди меҳмонони ёдгору Зубайд омад ва ба онон салом дод. ҳарду меҳмон зуд ба эҳтироми соҳибхона аз ҷойҳошон бархостанд. Норимбой барои ин амал ба андешаи соҳибхона ноҷояшон коҳиш ҳам дод, вале меҳмонон гуфтанд, ки дигаронро ҳурмат кардан эҳтироми худро ба ҷо овардан аст. Такрор мекунам. дигаронро ҳурмат кардан эҳтироми худро ба ҷо овардан аст. хайр, бишинед, меҳмонони иззатманд, бо ханда гуфт соҳибхона, шумо тоҷикон бисёр сухандонед. ба як гапи мо сад ҳикояву ривояту пандандарзро пеш меоред, зеро аз ҳамаи ин шумо бою ғаниед. мо бечораи чорводор чӣ ҳам дорем? ва бой ба ҷояш нишаст ва ба меҳмонон оварда гуфт, хуб истироҳат карда куфти роҳро баровардед охир. Ташаккур бобои азиз, ҷавоб дод ёдгор, ки нисбат ба Зубайд бо Норимбой қарин буд. Аслан роҳи дарозро ҳам тай накардем. Шаб дар Сафедорак меҳмони Шамсиддинбой будем ва бой ба ҷояш нишаст. охир Шамсиддинбой аз миёни тоҷикон наздиктарин дӯсти ман аст. Аз шунидани ин ном хушҳол шуд бой. Бигӯед, ки вай аз аҳли байташ дар чӣ ҳоланд? ҳар боре гузарам ба деҳаи Сафедорак афтад, то як пиёла чояшро нанӯшам, ҷавобам намедиҳад. Бой бобо, ёдгор хустанд шуд, ки Шамсиддинбойро Норимбой бар ин сарватманд ва сардори як қабила мешинохтааст. Вай танҳо одами шиносро не хонааш, ки дар сари роҳ аст, мусофирони бегонаро низ то нону намакашро начашонад, ба гузаштан иҷозаташон намедиҳад. Бовар кунед, бой бобо, мо ҳам ӯро намешинохтем. як одамони мусофиру раҳгузар будем. Мусофирамон ки дид омада пеши роҳ ҳамонро гирифт. Маҷбуран ба ҳавлияш даровард. Дидем, ки таги айвонаш чандин кас дигар суҳбат карда нишастанд. ҳардуи моро ба онҳо ҳамроҳ намуд. Бо ҳамин роҳ бо Шамсиддинбой ошно шудем. Бо якгаҳ даромадан ба хонаи худ ва хешу таборонаш то 3 шабона рӯз манъамон кард. Ҳамин пагоҳӣ ба як азобе аз хонааш берун шудем. Шамсиддинбой ҳақиқатан ҳам ҳотами тоисонист. Ситоишашро идома дод Норимбой. Суҳбати мизбону меҳмонон то намози аср идома ёфт. Баъди вузӯ гирифтанд ва ба намоз саф оростанд. Норимбой ба ёдгор фармуд, ки намозро хонда диҳад. шумо нисбати мо калонсолтаред, бой бобо, намозро хондан ҳаққи шумост. бихонед, ёдгор, қатъиян гуфт бой. тоҷик ки бошӣ, албатта мулло мешавӣ. баъд аз ин гуфтаҳои соҳибхона ёдгор намози асрро хонда дод. пас аз адои намоз одамони таъини Норимбой якояк омадан гирифтанд. Пасотар муллои ба хонанда арҷиманди мошинос ҳам омад. ба эҳтироми ҳама нишастагон аз ҷойҳояшон бархостанд. мулло расидан баробар аввал ба меҳмонро оварда гуфт, хуб дам гирифтед, меҳмонони азиз? ҳарду меҳмонон ташаккур гуфтанд ва изҳор карданд, ки хуб дам гирифтанд. ҳама ба ҷойҳои худ нишастанд. бой ба ҳама нишастагон якояк назар андохт ва дар он миён қувондиҳӣ ҳамсояшро надид. «Сарихон, қувондиҳӣ ҳамсоямонро хабар накарда будӣ?» «Хабар кардам, ота». Писараш гуфт, ки ҳоло ҳам барнагаштааст. ҷавоб дод Сарӣ. ҳоло ман дидам, ки аз куҷое омада ба хонааш даромад, гуфт яке аз нишастагон. дар ҳамин гуфтугӯ буданд, ки ҳам қувондик ва ҳам
қуманбой ном як чорводори деҳа пасупеш омада ба ҳозирон салом дода рӯи суфа нишастанд. ҳо Норимбой ягон хобе дидӣ магар ба зиёфатамон даъват кардӣ? Пурсид яке аз онҳо. Ин мард дар нишасти пештара ҳам ширкат дошт. Бале, Қуманбой, мебинам ки ҳазор чорво дошта бошӣ ҳам якеро қурбонӣ намекунӣ. Агар мабодо пои ягон бузғолаат шиканад, ба ҷои шикаста чӯби камол мебандиву сарашро намегирӣ, то бачаҳоят бихӯранд. Маҷбурам ҳамчунин сардори деҳа шербоз кушта даъвататон кунаму зиёфататон диҳам, бо ҳазл гуфт Норимбой. Аз ин шӯхӣ ҳама хандиданд, вале аз ин шӯхӣ тагдор ва нишонрас Қуманбой парвое надошт ва оромона дар ҷояш менишаст. Барҳақ Қуманбой аз чорадортарин одами деҳаи хами туғ маҳсуб меёфт. вале бореҳ нашуда будааст, ки сари мулеро бигираду касеро ба хонааш даъват кунад. Сахт мумсик будааст ӯ. Агар пои буз ё гӯсфандаш шӯхи Норимбой ҷой дошт, шиканат аз чор тарафаш камол монда мебаст. Он чорво бо ҳамин маслуқи оқибат ҳаром мемурд. Зану фарзандонаш агар дар ягон тӯю сур гӯшт нахӯранд, дар хонаи худ рӯи гӯштро намедиданд. Дар нигоҳубини чорво бешумор то ки пул сарф нашавад, дастёр намегирифтанд. Чорвоашро худу фарзандонаш нигоҳубин менамуданд. Дар боби либоспӯшӣ ҳам бефарқ ва зихна буд Қуманбой. Баҳору тӯлаҳмо зимистон таи як ҷелак собун сарф мешавад гуфта онро намешуст. Ҷомаё ҷелакашро то даридаву лахлах шуда худ аз баданаш намерехт, иваз намекард. Аҳли оилааш низ ҳам ҷулҳун дилпӯш буданд. Ҳама деҳа мазоҳашон мекард, вале ор надоштанд. ҳоло ҳам ба хонаи Норимбой бо ҷелак ва куртаю эзоре омада буд, ки аз ғояти чирк кас фарқ намекард, ки либосҳо аз кадом атто духта шуда бошанд. Рӯю гарданаш ҳам аз чирки ғафси серқабата ялақос мезад ва ба бӯи фасодӣ мекард. Кас гумон мебурд, ки ин бадан солиёни дароз рӯи обу собунронадӣ аст. Бӯи мурда мекард ӯ. Ҳамдиҳагон аз ӯ ҳазар менамуданд, мекӯшиданд дар паҳлӯяш нанишинанд ё ҳамтабақаш набошанд. табашон намегирифт. Ҳамдиҳагон Сасиқбой мегуфтандаш, ки бо тоҷикӣ маънои бунок ё бугинро дорад, вале аз ин тахаллус Қуманбой ҳазар не ифтихор менамуд. Хулос ҳама сари дастархон нишастанд. То тайёр шудани хӯрок нишастагон машғули чойнӯшӣ гаштанд. хомӯширо Норимбой халалдор кард ва гуфт ҳамдиҳагон ва хешу ақрабои азизам, аз ташрифатон сарам ба осмон расидааст. бисёр хуш омадед. Ана ҳамин тавр дар ҳама маврид бо ҳам бошед. ҳамкориву ҳамраҳӣ ба инсон муваффақият меорад. ҳоло намози шом расидан дорад. бародарон, аввал хеста қарзи худое, ки мо шуморо ҳамчун инсон ҳаст кардааст, ба ҷо оварда, пас он таом мехӯрем. Дар сари чойнӯшӣ сабаби шуморо ба ин ҷо даъват карданро мегӯям. қонуни қавоиди инсониву мусулмонӣ низ ҳамин аст, бои бобои муҳтарам, гуфт мулло Абдурахмони тоҷик. бо забони туркӣ ин забонро ҳам хуб медонистааст. аниқтараш ба шеваи лақаӣ. одами мусулмон агар ҳазор кори зарур дошта бошад ҳам онро яксу гузошта вазифадор аст, ки аввал қарзи Парвардигорро ба ҷо оварад. аз намозгузорӣ дида кори заруртар ва муқаддастаре нест. мулло аз ҷо бархоста азон дод. вақте аз он сарихони писари Норимбой ва як писарбачаи ҳамсину соли худаш зуд дастархонро ҷамъ намуда, ба ҷояш матои карбосини сафедро оварда партофтанд. худи соҳибхона такбир гуфт. ҳама қатор шуданд. он ду писарбача чуноне ки пеш аз намоз дастархонро ғунчин карда буданд, боз бо ҳамон чолокӣ онро оварда густурданд ва болояшонро бо анвои гуногуни хӯрданӣ пур карданд. одамон бе ягон такаллуф омада рӯи кӯпачаҳо дар ҷои пештарашон нишастанд. хайр мана ҳам боз ҷо ба ҷо шудед. мад кашида гуфт Норимбой. ҳозир бачаҳо дастҳоро об мегиранду таом мехӯрем. баъд барои ҳалли масъалаи асосӣ машварат мекунем. зеро машварат идроку ҳушёрӣ диҳад, ақлҳоро ақлҳо ёрӣ диҳад, гуфтанд тоҷикон.
бачаҳои хурди бой омада дастаҳоро об гирифтанд. табақҳои шӯрба овардан аз ин шастагон гузошта шуд. ҳама хомӯшона таом мехӯрданд. баъд аз сарфи таом бой дид ки вақти гуфтушунид расидааст. ба ҳозирин бо забони туркӣ гуфт: ҳамдиҳагони гиромӣ, чуноне воқиф фаҳм, ҳаматон бо забони тоҷикӣ балад ҳастед. аз ин рӯ бо забони тоҷикӣ гап мезанам, зеро меҳмонони навамон аз мардуми тоҷиканд ва эҳтимол забони моро намедонанд. сабаби дар ин ҷо ҷамъ омаданамон низ ҳамин меҳмононанд. бой бо забони тоҷикӣ хуб балад буд, вале бо гуфтани баъзе калимаҳои мураккаб душворӣ мекашид. ана ҳардуи ҳаминро меҳмонҳо ёдгору зубайрро нишон дода ба гапаш давом кард. бой одамони соҳиб касбанд, яке дуредгар, яке чӯбтарош аст. аз чӯб бисёр ашёву асбоби рӯзгор ба монанди табақ, коса, қошуқ, кафлес ва дигар намудҳоро метарошад. 3 сол пеш омада маҳсулоташро ба деҳаи мо оварда фурӯхта буд. шояд дар хонаи ҳаматон масъули дастони ин касб бошад. рост мегӯед бой бобо, сухани бойро тасдиқ намуд қувондиқ. дар хонаи ман ҳам чанд коса ва 10-12 қошуқи тарошидаи ин кас ҳаст. хеле бадоштанд онҳо. дар хонаи ҳамамон ҳаст, гуфтанд аксарин шастагон. аз чизҳои сохтаи ин кас ҳамамон хурсандем. ин тавр бошад хеле хуб, мамнун шуд бой ва ишорае ба сӯи Зубайд намуд, ки касб бофандаи хубанд. аз ресмон, алоча, карбос ва ҳар гуна матоъи дигар мебофад. акнун ман чӣ гуфтаниям бародарон? барои шахсони ҳунарманд коргоҳ сохта ё ёфтанамон зарур аст, то касбашонро пеш баранд. то кай ман интизорӣ кашида мешинем, ки аз куҷо як косиби тоҷик омада бароямон табақ, коса меораду мо харидорӣ мекунем, ё матоеро аз бозор харида зану фарзандамонро мепӯшонем. вақте бо ин ду ҳунарманд коргоҳ таъмин намоем, 4-5 нафар бачаҳои хурдзенамонро наздашон шогирд мегузорем, то касбашонро ёд бигиранд ва мисли онҳо соҳибҳунар шаванд. бой барои таъсири суханаш ба ёдгори Зубай назар афканд. гап дигар аз ин дида мақбул намешавад. аз нигоҳи бой рамӯз гирифта аз ҷояшон нимхез шуданд ёдгори Зубайд ва эълон намуданд, ки касби ҳунари мо чашмбандӣ нест, ки ҳар кас қобилияти ёд гирифтани онро надошта бошад.